ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хубен тинҷан. ин рӯз 17 августи соли 2023 1000 рубл баробар ба 114 сомонӣ. дар ҳамин аввал имрӯза дорем бардори азиз. Toyota Vitz дорем, Mercedes дорем, якчанд намуди Opel дорем, як дона Audi Gizala равон кардагиан, Nexia Stai ва дигар мошино баҳри шумо мондагием. Тамошо кунен. Агар маҳқул шид занг зад дар ҳамон соҳибош мошина рафта харем бардори азиз. хотири меҳнатое ки мо мекунем, як дона лайк монен, дар комментария ба пеш нависен. Аз ҳаматон розием бардори азиз. агар шумо хонаву замину, квартира, техника, аппарато дорен, равон кунен дар WhatsApp, мо рекламаш мекунем, шумода фурӯхта метавем бошед. дар комментар нависен ба шумо аз кадом маркаи мошин розимай, ҳамонро ба навор мегирем, барои шумо пешон мекунем. фаромӯш накунед ба канал подписатсия кунед, подписатсия навори баъдинаро қабул мекунем бачаҳо. ҳама каса тамошо кунен ва ҳамаи шумо тамошои боварғат мегзарем ба илми мошин рӯза. авиакассаи Daler офисиал билетҳоро ба тамоми самтҳои Тоҷикистон, Россия ва дигар давлатҳо бо нархҳои дастрас пешкаш менамояд. Авиакассаи мо боваринок ва боэътимод мебошад. барои гирифтани билети ҳавопаймо ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. мо 24 соат дар хизмати шумо мебошем. эълони яками имрӯза дӯстони азиз, Opel Vectra 3 равон кардан солаш 2003 сол дар бохтари Қурғонтепа қарор дорад. акай Шокир соҳиби ҳамин Opel марамат муроҷиат кунед дар ҳамин рақамҳои 900 59 53 32 занг занен. бо нархи 53000 мега сӯзишворӣ бензин газ дар кузофи седан. ҳолати мошин хуб аст дӯстони азиз. пробегаш 110000, коробкаш автоматика, объем мотораш 2 литр дӯстони азиз. газаш евро 4, кондиционер кор мекунад, аккумулятораш навай, 4 та баллони 80% дора, документам дора. хулоса мошин дар ҳолати хуби техникӣ аст. маромат касоне ки мехарен дар ҳамин рақамҳо занг занед, маълумоти муфассала гирен. лайкора монен бардора ҷун, як дона лайк монен, далши видеоро тамошо кунед. эълони диюм, бародаро дар комментария хоҳиш мекунанд ки Opel-ро зиёдтар ба навор гирем. Opel Astra F равон кардан солҳои 1992 дӯстони азиз. дар душанбе бо нархи 32000 сомонӣ. боз муомила ҳам дорад. сӯзишвориаш танҳо бензини холӣ, газ задагӣ нестай. объем мотораш 1.6 литр, коробка боша механика дӯстони азиз. мошин дар ҳолати хуби техникӣ, дорои ҳуҷҷат, баллонош 80%, мотораш ҳам навай. хулоса ки мошин дар ҳолати корея бачаҳо азиз. сидениёш ҳам тоза акай. 32000 мега акай Абубакр соҳиби Opel Astra F солаш 90. марамат занг занен аз номи канали Daler офисиал. бо иншоалло ягон сумшам мегзарам. мошин кам гаштага мега, пробегаш 12000. светиш фасони хушрӯ, ҳолаташ хубай. мошини сеюм дӯстони азиз, Opel Vectra A. бародор дар комментария хоҳиш мекарданд. солаш 1995, дар душанбе бо нархи 24000 сомонӣ меган. боз муомила ҳам дора. сӯзишвориаш бензин газ дар кузофи седан, объем мотор 1.6 литр, пробегаш 123000. коробка механика, ҳолати мошин хуб, задагӣ, пусидагӣ, валид кардагӣ надорад. салонаш навай, аккумулятор нав, мотораш нав, маста намехӯрад, дуд ҳам намекунад. кондиционер кор мекунад. мошин дар ҳолати хизматӣ бачаҳо азиз. марҳамат занг занен дар ҳамин рақамҳои рӯи экранда 97 88 68 67 занг занен. хитон мошинхаро нашоти нархи навош хитон гап занед азиз. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-Class солҳои 1994 равон кардан бачаҳо дар хуҷанд бо нархи 48000 сомонӣ. ҳолати Mercedes хубе бардор азиз. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. сӯзишвориш бензин газ дар кузофи седан. хай рангшан нигоҳ кунед, чӣ хеле фасони хушрӯ аст, сирх кардагиан. сидениёш навай, 4 та баллони 80-90%, объем мотораш 2 литр, пробегаш 125000.
коробка передачи механика мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. касоне ки хоҳиши мерседес хара буден муроҷиат карден, шумо да мондем солҳои 94 48 000 мегирӣ мерай, болои капот да мемонӣ, мошина мехарӣ бачаҳоҷон. ай бо занг занед хитон нарх навоша гап занем бачаҳо. мегзанем ба панҷум эълон дӯстони азиз. Audi A6 соли 2016 равон кардад бо нархи 245 000 сомонӣ. бисёро хоҳиш мекарданд ки мошинои хеле гизара қиматиам кам ба набор гирен. темболи Audi гуфтам бо сӯзишвориш дизелай дар кузови седан, объём моториш 2 литр, коробка передачи автоматика. бардор азиз, касоне ки аз TikTok и Instagram тамошо мекунед мора, ҳамин видеонавора пиррашамо дар YouTube мемонем, тамошо кунед бачаҳо азиз. Audi A6 TID 2016 мошини Корея бачаҳо азиз, дар ҳолати хуби техник қарор дорад. боз муомила дора, нашоти нарх навош мега маслиҳат мекунем. харидори аниқ занг занан. касоне ки интересоват мекунед занг мезанем, мега илтимос хоҳиш кардан ки ҳам бародармон нороҳат накунед. касе мехара, мошина ҳолатиш хубай, вагонай просто тенҷи бадай, мултирул, телевизор дора, просто ҳама тарафа. шашум мошини фурӯшӣ Daewoo Nex солҳои 1996 равон кардан дар душанбе бо нархи 20500 сомонӣ. Nexi харо марамат дар рақамҳои 902 88 88 72 занг занен. агар аз номи канали Далер Офисиал салом расонед, иншоалло бо ягон сумша арзон ҳам мекунад. 20500 сомонӣ, сӯзишвориш бензин газ дар кузови седан, объём мотори 1.6 литр, коробка боша механика. дӯстони азиз, мошин задагӣ, пусидагӣ, варид кардагӣ надорад. состояниш нормал, яъне нав дакмин кардагиан. ягон Opel боша мега бо варианти алиши ҳам дора. марамат хитон бачаҳо гап занен, и тарафша хитон муомила кунед. эълони ҳафтум Daewoo Lacetti. якчанд видеонавор буд ки намонда будем Lacetti-ёра. хоҳиш кардам бачаҳо, солҳои 1997 қабул кардем дар ҷайҳони Қумсангире бардор гиромӣ. 24000 сомонӣ мега, сӯзишвориш бензин газ дар кузови седан. свеча бинед хеле фасони хушрӯай. объём моториш 1.6 литр, коробкаш механика. мошин мега просто зури бадай. зенёш нав, даруни мошин тозаи хушрӯ, краскашам оқадар бад нестай, задагӣ, даридагиву пусидагӣ надора. хулоса касоне ки мехарен Lacetti харо дар рақамҳои рӯи екамда занг занен, бо гапзанон кунен. 24000 сомонӣ, боз муомила дора. Toyota Vitz солҳои 2012 равон кардан дар душанбе бо нархи 72000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби Toyota-ро мемонем. дар амҷа хитон занг занен. сӯзишвориш бензини холӣ, газ надорад. ҳолати мошин хубай, дарунаш кушоди хушрӯ, телевизор, мултирул, дигаро хулоса тенҷи бадай. коробкаш механика, объём моториш 1.3 литр. дӯстони азиз, хулоса мошин камрасходай, мошин вагона мега. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. старт-стоп, дарош аптечкай, кондисионериш яхай, салон тоза, запаска дорад, 4 та балон дига. дискаи хичай, маслаш нав алишкага. хулоса ҳолаш хубай. мошин навбатӣ бачаҳо азиз, Vaz Priora солҳои 2013 равон кардан дар Данғара бо нархи 40000 сомонӣ. ҳолати мошин хубай, дар ҳолати хуби техникӣ. сӯзишвориш танҳо бензини холиай, дар кузови седан, объём мотори 1.6 литр, коробка механика. мошин дар ҳолати хубай мега. савдо мақсад чақчақ ҳам дора. дар назди мошин мешава. 40000 мегирӣ мерай, муомила мекунӣ, арзон ки кадан, ягон сумша бо хона гаронда меёри бачаҳо. марамат занг занен. соли 2013 40000 сомонӣ дар Данғара. худованд ҳаматан нигаҳон боша. то видеои баъдина
لایک ها را فراموش کرده باشین. هم یه دونه لایک مونین. بخدا رحمان خدا ما را پیگیری کنین تا ویدیو بعد.